салом, як хабар. барои волидони хонандагоне ки дарсгурезӣ мекунанд, аниқтараш зиёда аз 50 соати дарсӣ ба дарс ҳозир намешаванд, ҷарима дар ҳаҷми 864 сомонӣ муқаррар карда мешавад. дар моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ илова шуд ки дар сурате ки хонандаи мактаб дар 1/1 бидуни сабабҳои узрнок зиёда аз 50 соати дарсӣ ҳузур надошта бошад, пас падару модари ӯ ва ё ҳар як шахси масъул дар тарбияи хонанда аз 10 то 12 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима карда мешавад. яъне ҷарима аз 720 то 864 сомонӣ хоҳад буд. қаблан чунин ҷазо набуд. агар дар давоми як соли баъди таъйини ҷазои маъмурӣ ҳолати такроран дарсгурезӣ ба қайд гирифта шавад, аз 2106 сомонӣ то 2520 сомонӣ ҷарима таъин карда мешавад. Пардифен актив гел барои кам кардани дард дар мушаку пайвандҳо. Пардифен актив гел аз ширкати Вега Фармазор хонаҳо пурсон шавед.